سرخط مهمترین خبرها. فرمان از بالاست. شکایت مادراندری رهبر گروه 24 از رفتار مقامات. رسام تاجیک مقیم امریکا آثارش را به نمایش گذاشت و مصر برای گریزه‌های غزه دالان نکشاد. درود بیننده‌های عزیز. برنامه نویدی بامدادی را با خبرهای نو از تاجیکستان و جهان از استودیوی رادیوی آزادی در دوشنبه تقدیم می‌کنیم. امروز 13 اکتبر است. اویشا میرزایeva مادراندر یا مادر اوگایی سوراب зафар раиси гурӯҳи 24 мегӯяд сими барқи хонаашро буриданд. дар як рӯз ин дуввумин шикояти наздикони мухолифин аст ки мегӯянд мақомот онҳоро аз истифодаи барқ маҳрум карданд. масъулин ҳозир нашуданд масъаларо шарҳ диҳанд. اویشا میرزایeva ховари ғафор мирзоев генерали зиндонӣ ва ҳам модарандари суроб зафар мегӯяд 12 октябр се корманди идораи барқи ноҳияи восеъ ба манзили ӯ дар деҳаи кадучӣ омада сими барқи ҳавлиро буриданд. сардори шӯъбаи барқи ноҳия ҳамроҳашон буд. вақте пурсидам ки қарздор ҳастам, гуфт ки не. пурсидам пас чаро барқро қатъ мекунед? гуфтанд ки фармон аз болост ва агар норозӣ ҳастӣ худат рафта муроҷиат кун. ба идораи амният рафтам. гуфтанд ки хабар надорем, аниқ карда занг мезанем, гуфт Ойша Мирзоева. талошҳои мо барои гирифтани шарҳи расмии мақомот то ин дам бенатиҷа буд. дар сурати дастрас шудани назари расмии мақомот илова хоҳем кард. суроби зафар раиси гурӯҳи 24 як созмони мухолифи ҳукумати Тоҷикистон мебошад ки фаъолияташ дар дохили кишвар манъ аст. Ойша Мирзоева қаблан дар суҳбат ба радиои Озодӣ гуфта буд, суроб зафар писари угаи ӯст, аз соли 2004 ба ин тараф аз ӯ хабар надорад. рӯзи 12 октябр Ойшамо Абдуллоева, модари Шарофиддин Гадоев, яке аз намояндагони мухолифин ҳам гуфта буд ки мақомот барқи хонаашро қатъ карданд. Абдуллоева аз он шикоят дошт ки бемории қанд дорад ва намедонад бе барқ чӣ гуна зиндагӣ мекунад. Шарофиддин Гадоев узви Паймони миллӣ эътилофи созмонҳои мухолифини ҳукумат аст ки фаъолияташ дар Тоҷикистон мамнӯъ аст. намояндагони мухолифин мегӯянд баъди баргузор кардани тазоҳурот дар вақти сафари Эмомалӣ Рамон раисҷумҳури Тоҷикистон ба Олмон мақомот хешовандони онҳоро дар Тоҷикистон боздошту шиканҷа карданд. дидбони ҳуқуқи башар рӯзи 6 октябр дар гузоришаш гуфт то кунун ҳудуди 50 нафар аз наздикони эътирозгарони Берлин дар Тоҷикистон дастгир ва бархе баъд аз бозпурсӣ раҳо карда шуданд. миср барои гурезаҳои ғаза долон накушод, аммо интиқоли кӯмаки башардӯстонаро ба ин минтақа тавассути сарҳади худ баррасӣ кард. дар ин бора хабаргузории Reuters бо такя ба мақомоти амниятии Миср хабар дод. ба иттилои ҳамсӯҳбати хабаргузорӣ, Миср ба он хотир барои гурезаҳои навори ғаза долон накушодааст ки аз ҳуқуқи фаластиниҳо барои ҳифзи кор ва замини худ ҳимоят кунад. дар навори ғаза бештар аз 2 миллион одам зиндагӣ мекунад. ба иттилои Созмони Милали Муттаҳид то субҳи 12 октябр 339 000 кас маҷбур ба тарки хонаҳои худ шуда, бисёри онҳо дар мактабҳо паноҳ бурданд. пештар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико гуфт, кушодани чунин долонҳоро бо Исроилу Миср баррасӣ кардааст. кушодани долонҳои мазкурро гурӯҳҳои башардӯстона ва намояндагони расмии Иттиҳоди Аврупо хоста буданд. дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Антонио Гутерриш рӯзи 11 октябр гуфт, ба ғаза бояд маҳсулоти ҳаётан муҳим аз ҷумла сӯзишворӣ, ғизо ва об расонида шавад. котиби давлатии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Энтони Блинкен бо ҳадафи пешгирӣ аз ҷанги бузургтар вориди Исроил шудааст. вай тасмим дорад бо сарвазири Исроил Биньямин Нетаньяҳу ва раҳбари ташкилоти худгардони Фаластин Маҳмуд Аббос мулоқот кунад. дар пайи ҳамлаи Исроил дар навори ғаза борони башарӣ ба вуҷуд омадааст. дар посух ба зарбаҳои Ҳамос, ҳукумати Исроил аз муосираи комили ғаза хабар дод. Исроил гуфт, интиқоли нерӯи барқ, маҳсулоти ғизоӣ ва обро ба ғаза қатъ мекунад. дар бораи он ки беморхонаҳои ғаза аз бемор пур шуданд, ҳанӯз рӯзи шанбе хабар расида буд. даргирӣ байни гурӯҳи фаластинии Ҳамос ва нерӯҳои Исроил рӯзи 7 октябр сар шуд ва то кунун идома дорад. аз ду тараф ҳазорҳо кас кушта ва захмӣ шуданд. як рассоми тоҷик ки солҳост дар хориҷ аз кишвар ба сар мебарад, барои бори аввал намоишгоҳи асарҳои худро дар шаҳри Душанбе баргузор кард. баръакси интизориҳои ӯ ба ин намоишгоҳ одамони зиёд омада ба ҳунари рассомии ӯ аз наздик ошно шуданд. ҳамкорамон Амир Исоев дар ин бора гузориш таҳия намудааст. меҳмонхонаи Сирена дар шомгоҳи 11 октябр маҳалли таҷаммӯи сокинони шаҳр, бастагон ва алоқамандон ба ҳунарҳои зебо буд. онҳо барои тамошои намоишгоҳи Сафаршон Меробшоев гирди ҳам омада буданд. осори ҳунарии Сафаршон Меробшоев ки зодаи Тоҷикистон аст ва ҳоло дар Амрико зиндагӣ мекунад, мухотибонро шефтаи худ кард. ҳама ҷою макони зебои худро дорад, аммо ватан ватан аст. ин комилан чизи дигар аст.
агар соли як бор ба ин ҷо наоям, зиндагӣ карда наметавонам. Бояд ҳар сол биоям. Сафаршо Меробшоев, ки худро наққоши ҳирфаӣ намешуморад, пайванди амиқи худро бо майҳани худ баён кард. тамошобинон ба ифодаи бадеии Меробшоев баҳои баланд доданд. мусофират, муҳоҷират ин ҳамун дарде ҳаст ки одама ба фиғон меандозад. баъзе фиғонҳо ором ороманд, баъзе фиғонҳо дар сукутанд, баъзе фиғонҳо дар ранганд, баъзе дар шеъранд. барои мо хеле аҷиб буд ки сафаршои мо ки директори цирки машҳур будан инҷо ва ҳамроҳи сафаршо мо ҳамчун раиси бунёди фарҳанги Тоҷикистон бори аввал як консерти бисёр серодами Далер Назарова дар ҳамин цирк мо созмон додем. бовар кунед ба қавли маъруф дару девол мекафид. ҳамақадар консерти хуб буд. ин кас ҳамчун роҳбари фарҳангӣ бисёр роҳбари хуб буданд. Заринаи Хушбахт, ки яке аз пайвандони рассоми мардумии Тоҷикистон Хушбахтов аст, наздикии ба вижа тасвири манзараҳои кӯҳистонро бо амӯяш эҳсос кардааст. масалан ҳамин нақшро гирем, аспи даванд ва одам фикр мекунад ки дар воқеъ ин асп ҳоло аз ин нақш пайдо мешавад ва идома медиҳад ба давиданаш. яъне марди ҳунар аст Сафаршо ва ман барои Сафаршо умри дароз металабам, зеро ҳоло аз ҳама асосӣ ҳамин аст. дигар наққошиаш хуб аст ва умедворам ки дар оянда наққошиҳои бештареро барои тамошобинон ва барои дӯстдорони ҳунараш хоҳад наққошӣ кард. Оқилбек Ҷаборов, раиси Девони вазирони Қирғизистон, гуфт ки вақтҳои ахир авҷи таваҷҷӯҳи абарқудратҳо ба Осиёи марказӣ мушоҳида мешавад. Оқилбек Ҷаборов дар суханронияш дар форуми шашуми коршиносони Осиёи марказӣ вижагиҳои робитаҳои мутақобил ки рӯзи 12 октябр дар шаҳри Бишкек баргузор шуд гуфт, равандҳои амгироӣ дар минтақа нишон медиҳад ки Осиёи марказӣ тасмим дорад субъекти мукаммали равандҳои глобалӣ шавад. ин нукта ҷолиб аст ки марказҳои хориҷӣ ба минтақа ҳамчун ба як минтақаи воҳид назар мекунанд. таваҷҷӯҳ намоед ки вақтҳои охир чандин саммит дар формати S5-1 баргузор мешавад, гуфт Ҷаборов. бахши якрӯзи таърихро ҳамкорамон Хиромон Бақозода омода кардааст ки таҳаввулоти муҳимтарини таърихро дар рӯзи 13 октябр фаро мегирад. 13 октябри соли 2015 полиси Санкт-Петербург бо баҳонаи нақзи қонуни муҳоҷират шаҳрвандони Тоҷикистон ҳамсарон Рустам Назаров, Зарина Юнусова ва писари 5-моҳаашон Умарали Назаровро боздошт карданд. Полиси Русия тифли 5-моҳаро аз дасти модар ҷудо карда давоми соатҳои дароз ба гирьяву нолаи кӯдаку модар нигоҳ накард. тифли тоҷик шаб даргузашт. полис гуфт кӯдак бемор будааст, вале волидонаш гуфтанд ягона фарзанди ҷавонмаргашон ҳеҷ дарде надошт. марги кӯдак дар идораи полис маҳкумияти бисёриҳоро дар дохилу хориҷи Русия ба бор овард, вале ҳеҷ нафаре ҷазо нагирифт. моҳи октябри соли 2019 Бонки Миллии Тоҷикистон дар як таҳқиқ маълум кард ки 70% оилаҳо дар Тоҷикистон бо пулҳои фиристодаи наздиконашон зиндагӣ мекунанд. соле 1 миллион сокини Тоҷикистон барои кору даромад ба Русия меравад ва маблағи фиристодаи онҳо наздик ба $2 миллиард ташкил медиҳад. як пурсиши пажӯҳишгоҳи илмию таҳқиқотии Бонки Миллии Тоҷикистон маълум кард ки нисфи пули фиристодаи наздиконашонро оилаҳо барои хариди ғизо ё сохтмони манзил, 11% барои тӯю арӯсӣ ва дарсади ночизаш барои рушд ва соҳибкорӣ сарф мешавад. 13 октябр бо қарори Созмони Милали Муттаҳид рӯзи коҳиши хатарҳои офатҳои табиӣ мебошад. Тоҷикистон яке аз кишварҳои осебпазир дар баробари фалокатҳои табиӣ мисли зилзиlavу обхезӣ ва биёбоншавии замин мебошад. аз соли 1992 то 2020 обхезиву селу заминларза ва лағжиши хок ба 7 миллион нафар осеб ва ба иқтисоди кишвар тақрибан $2 миллиард зарар расонидааст. صبح امروز در بانک‌های تاجیکستان 1000 روبل روسی 113 سومونی و $100 آمریکایی 1097 سومونی ارزش دارد. قربی رسمی بانک ملی تاجیکستان برای امروز چنین تعیین شده است. بینندگان عزیز، این آخرین برنامه نوید در هفته روان بود.
бароятон истироҳати хуб орзумандам. худо нигаҳдоратон.